салом, барномаи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон аз радиои Озодӣ аст ва ман Хиромон Бақозода. Имрӯз 15 феврали соли 2022 таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. дар нишасти хабарии раиси вилояти Хатлон ба журналисти радиои Озодӣ имкон надоданд ки ба Қурбон Ҳакимзода савол диҳад. оғози интиқоли қудрат дар Туркманистон. Писари президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов номзади курсии раёсатҷумҳурӣ аз ҳизби ҳоким шуд. баҳсу низоъҳои марзӣ. Сокинони деҳоти Тоҷикистону Қирғизистон мегӯянд баҳсҳои сарҳадӣ намегузоранд ки дар ҳудуди ҳавлиҳои худ корҳои маишии сохтмониро пеш баранд. як ошхона ки якта танӯрхона кунам гӯм намондор. хеле рӯи ҳавлими ҷудо кардам намемонад. мақомот дар Хатлон тамоми талошашонро ба хаҷ доданд то дар нишасти хабарии ахири раиси ин вилоят ҳеҷ саволи доғу нороҳаткунандае ба Қурбон Ҳакимзода дода нашавад. аз ҷумла кормандони маъмурияти вилоят ба хабарнигори радиои Озодӣ нагузоштанд ки саволҳои омода кардаашро ба забон орад. монеа дар кори журналисти радиои Озодӣ дар Хатлон дар ҳолест ки 2 сол инҷониб хабарнигори дигари радиои Озодӣ дар Хатлон аз ҳаққи гирифтани парвонаи кор маҳрум аст. маҳмудҷон раҳматзода аз нишасти шаҳри Бохтар гузориш медиҳад. Қурбон Ҳакимзода раиси вилоят 25 дақиқаи нишастро ба хондани ҳисобот сипарӣ кард. муваффақияту дастовардҳои соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят ва камбудию норасоии ҷойдошта ба таври муфассал мавриди баррасӣ ва муҳокима қарор дода шуданд. баъди ҳисобот суолу ҷавоб оғоз шуд. раиси вилоят як посухро то 8 дақиқа шарҳу тавзеҳ медод. хабарнигорон ҳам мегуфтанд ки раис вақтро кашол медиҳад. аммо дар ин байн раис гуфт ки аз қабулгоҳи президент тамос омадааст. ба муовинонаш дастур дод то омаданаш ба суолҳо посух диҳанд. зарури қудрати шумо қати муовини аввал иттилоъ дода бистед, ман аз қабулгоҳи ҷаноб оли занг истодам. мардум аз шумо ба савол додашуда ҷавоб додам. раиси вилоят баъд аз 10 дақиқа баргашт ва нишастро идома дод. дар ин нишаст дар баробари даҳҳо нашраи маҳаллӣ хабарнигори радиои Озодӣ ҳам ширкат дошт. котиби матбуотии раиси вилоят дар гӯши хабарнигор гуфт ки раиси вилоят мухлиси ту ҳаст ва суоли мушкилзо дода нашавад. ҳарчанд хабарнигор 3 маротиба талош кард, аммо котиби матбуотӣ навбати суолдиҳиро ба дигар кас медод. соат ба вақти маҳаллӣ 11:25 дақиқа буд. котиби матбуотӣ ба мобайни посухҳои раиси вилоят ворид мешуду мегуфт ки вақт тамом шудааст. кадоми ҷарима кадоми вай бошад чораҳои зарури андеша ба нафарони алоҳида то ҳатто чӣ мегӯям ба ҳабс гирифта шудааст. ин дар ҳақиқат моро бисёр ба ташвиш меорад. ин бисёр масъалаи доғи рӯз аст. ин масъалаи замина ин ки марҳамат. дар ин нишаст ки рӯзи 14 феврал баргузор шуд, танҳо 12 хабарнигор тавонист суол диҳад. раиси вилоят ба суолҳои 6 хабарнигори ду минтақа посух дод. ба 6 суоли дигар муовинонаш. бо ҳамин зердастони раиси вилоят тавонистанд ӯро аз суолҳои хабарнигори Озодӣ эмин доранд. ин бори аввал нест ки зердастони Қурбон Ҳакимзода талош мекунанд ки хабарнигори Озодӣ ба ӯ савол надиҳад ва муваффақ мешаванд. аз ҷамъи онҳо агар раис қабул дорад, як мусоҳибаи ихтисосӣ анҷом додан мумкин аст. дархостҳои чунин мусоҳиба низ ҳамеша беҷавоб мондаанд. маҳмудҷон раҳматзода, Озодӣ, Бохтар. писари Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, президенти Туркманистон, номзади интихоботи президентии 12 март шуд. сардор Бердимуҳаммадовро рӯзи 14 феврал дар анҷумани ҳизби ҳокими демократии Туркманистон пешбарӣ карданд. пеш аз ин Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадови 64-сола ишора кард ки аз мақомаш меравад ва роҳро барои ҷавонон боз мекунад. пеш аз ин барнома аз раиси бахши туркмании радиои Озодӣ Фаррух Юсуфӣ пурсидам ки чаро ин тасмим ҳоло гирифта шуд? Ну, во-первых, надо сказать, что транзит власти в Туркменистане происходит уже давно. Аввалан бояд гуфт ки гузариши қудрат дар Туркманистон солҳост идома дорад ва аз замоне ки раиси ҷумҳур Бердимуҳаммадов писараш Сардорро муовини нахуст-вазир ва дар дигар мақомҳои калидии ҳукумати Туркманистон таъин кард. آنچه که در هفته گذشته و چند روز اخیر صورت گرفت این مرحله آخرین گزارش قدرت است.
барои чӣ ҳоло сурат гирифт? зоҳиран барои он ки ҳодисаҳои Қазоқистон раиси ҷумҳури Туркманистонро нигарон кард ки агар сари вақт барои супурдани ҳукумат ба ягон нафари бисёр наздикаш қадам набардорад, мумкин аст он чӣ ки ӯ мехоҳад сурат нагирад. ба ғайр аз ин, онҳо шитоб доранд интихобот зудтар баргузор шавад. медонед ки то интихобот камтар аз 4 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст, ҳарчанд чанд рӯз пеш онро эълон карданд. сабаби ин зоҳиран он аст ки ҳоло тамоми таваҷҷӯҳи ҷомеаи байналмилалӣ ба самти Украина равона аст ва онҳо мехоҳанд оромона корашонро анҷом диҳанд. Вокруг Украины, и они под шумок хотят это быстро провести. таҳлилгарон мегӯянд бо шинохт аз шароити сиёсии Туркманистон шубҳае нест ки Сардор президент мешавад. ва саволи дигарам аз Фаррух Юсуфӣ ин буд ки оё омадани Бердимуҳаммадови хурдӣ дар Туркманистон ва барои мардумаш чизеро тағйир медиҳад? Да, выборы, несомненно, скорее всего, закончатся его победой. маълум аст ки дар интихобот Сардор Бердимуҳаммадов пирӯз мешавад ва барои донистони ин мутахассис будан ҳам шарт нест. агар ин суолро аз як пиразан дар бозор бипурсед, айни посухро ба шумо хоҳад дод. Туркманистон аз ӯ чӣ интизор дошта метавонад? ба фикри ман ҳеҷ гуна тағйироти мусбат дар зиндагии туркманҳо ба вуҷуд намеояд. худи Сардор Бердимуҳаммадов дирӯз дар анҷумани ҳизби демократии Туркманистон ки номзадиашро ба мақоми раиси ҷумҳур пешниҳод кард, ваъда дод сиёсатҳоеро идома медиҳад ки падараш дар 15 соли гузашта пеш мебурд. Бердимуҳаммадови хурдӣ ҳамроҳ бо қудрат аз падараш кишваре бо иқтисоди вайрон, кишвари бенавоиро мерос мегирад ки дар он сатҳи зиндагии мардум ба ҳадде поин рафт ки худи туркманҳо мегӯянд дар кишвар гуруснагӣ аст. ин вазъро чӣ гуна метавон ислоҳ кард? ман бовар надорам ки Сардор Бердимуҳаммадов роҳи ҳалли ин масъаларо медонад. Ситуацию исправить, я не уверен, что Сардор Бердимуҳаммадов знает рецепт выхода из этой ситуации. Фаррух Юсуфӣ раиси бахши туркмании радиои Озодӣ дар бораи пешбарии писари Бердимуҳаммадов ба интихоботи президентии ин кишвар буд. мақомоти барқи тоҷик гуфтанд ширкати энержии Брешно дар кишвари Афғонистон бахши аз ҳаҷми умумии қарзашро дар назди Тоҷикистон пардохт кардааст. ин хабар дар ҳоле нашр мешавад ки Тоҷикистон эътирофи ҳукумати Толибонро ки аз августи порсол назорати кишвари Афғонистонро ба даст овардааст рад мекунад. гузориши Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Барот Юсуфӣ. тоҷикистон дар соли 2021 ба Афғонистон 1,5 миллиард киловаттсоат барқро бо қимати 4,67 сенти амрикоӣ мефурӯшад. Маҳмадумар Асозода, раиси барқи тоҷик, дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш дар душанбе гуфт, ин тавофуқи ширкати барқи тоҷик бо ширкати Брешнои Афғонистон моҳи декабри соли гузашта дар шаҳри Тошканди Узбекистон ба даст омадааст. бисёриҳо мақомотро он вақт танқид карданд ки сокинони кишвар бо барқ пурра таъмин нестанд, аммо барқро ба хориҷа мефурӯшанд. раиси тозатаини барқи тоҷик дар посух гуфт: дар давраи тирамоҳ зимистон ки норасогии барқ эҳсос карда мешавад, ба ҷумҳурии Ӯзбекистон барқ содирот карда намешавад. умуман ва умуман мувофиқи қарордод ба ҷумҳурии Ӯзбекистон дар моҳи май то моҳи сентябр энергияи барқ содирот карда мешавад. ба ҷумҳурии Афғонистон бошад дар тӯли сол амалӣ карда мешавад, содирот карда мешавад нерӯи барқ, аммо дар моҳҳои май то сентябр ҳамчунин дар ҳаҷми зиёд то 400 мегаватт ва инчунин дар давраи тирамоҳ зимистон ки чӣ гуна ки ман айни замон ин шабу рӯз миқдори барқи содиротшаван ба ҷумҳурии Афғонистон то 40 мегаватт ташкил медиҳад, ки ин ҳам бошад барои нигоҳдории он низоми он хатои интиқоли барқ. Маҳмадумар Асозода, раиси ширкати барқи тоҷик гуфт, қарзи умумии ширкати Брешно аз ширкати барқи тоҷик 33 миллион доллар аст. ва гуфтаи Асозода, ширкати Брешно моҳи январ 2 ва моҳи феврал 4 миллион қарзашро баргардондааст. ҳамзамон масъулони ҷамъияти саҳомии шабакаҳои тақсимоти барқ гуфтанд, сокинон ва корхонаҳои дохилӣ аз ширкати барқи тоҷик 3 миллиарду 316 миллион сомонӣ қарздор ҳастанд. аз аҳолӣ 1 миллиарду 384 миллион сомонӣ. дар ин ҷо акнун қарзе ки аз пеш омада истодааст, яъне ки алюмини тоҷик, ширкати алюмини тоҷик 459,4 миллион сомонӣ. ин дар ҳолест ки қарзи ширкати барқи тоҷик аз нерӯгоҳи барқи обии Сангтуда-1 дар як соли 2021 тақрибан 500 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. дар умум ҳоло қарзи ширкат дар назди нерӯгоҳи барқи обӣ ба беш аз 2 миллиард сомонӣ расидааст. нерӯгоҳи барқи обии Сангтуда-1 корхонаи муштараки Тоҷикистону Русия аст.
қудрати нерӯгоҳ 670 мегаватт дар як солро ташкил медиҳад. яке аз харидорони аслии барқи тавлидкардаи нерӯгоҳи Сангтуда 1 ширкати барқи тоҷик аст ки дар навбати худ онро ба иdoраву корхона ва сокинони кишвар интиқол медиҳад ва ҳамчунин ба кишварҳои ҳамсоя содир мекунад. раиси кабинаи вазирони қирғизистон Оқилбек Ҷапаров гуфт ки Тоҷикистону Қирғизистон бидуни мудохилаи ҷониби сеюм масоили марзиро ҳаллу фасл хоҳанд кард. чанде пеш муовини вазири корҳои хориҷии Русия Андрей Руденко гуфт ки Русия омодааст бо Бишкеку Душанбе таҷрибаашро дар заминаи ҳалли масоили марзӣ дар миён гузорад. Тоҷикистон ба ин даъват вокунише накардааст. баҳсҳои ҳалношудаи марзӣ миёни ду кишвар боиси он шудааст ки сокинон дар ҳалли мушкилоти маишии содда ҳам азият мешаванд. Фарзон Муҳаммадӣ мавзӯъро идома медиҳад. Муродҷон Ҷурабойзода беш аз 20 сол боз дар маҳаллаи марзии Ҳалимбобои ҷамоати Овчиқалача зиндагӣ мекунад. вале то ба ҳол натавонистанд дар атрофи ҳавлияш девор бино кунад. дар камтарин танишҳои марзӣ вай ҳамроҳи оилааш дар минтақаи хавфнок зиндагӣ мекунад ва аз хатар ба ҳаёти фарзандону оилааш нигарон аст. онҳо баъди муноқишаҳои мусаллаҳона чанд моҳи шабро дар хонаи иҷораи минтақаи дигари деҳа рӯз мекунанд ва рӯзона ба ҳавлияшон меоянд. баъди ҷанг эчи на вай мекунад девор кардан мемонад на ошхона вақти ҳамин ҷанг қисса сал вай буд вай илоҷам набуд. ҳозир акун илоҷам ҳай акун як ошхона ки якта танӯрхона кунам гум намондод. мо унҷа ваё моҳо муроҷиатам карда будам ҳам семин шавол арматура хидмат қали 15000 сомонро мебонад дарӣ унҷа ҳами сохона саркунад якбора сарҳадони Қирғизистон беҷо сарҳадони Тоҷикистон беҷо чхел ки шумо медонед дар сарҳади Тоҷикистон Қирғизистон сохмон кардан ва барои ҳамин боздошта мешавад. вале дар ин маҳалла ин мушкил хоси ҳавлии Муродҷон нест. Муҳаммадалӣ Абдуалиев низ дар 14 сотиқ замин ҳамроҳи бародараш зиндагӣ мекунад ва солҳост ки бо ҳамсояҳои қирғизашон барои доду ситади замин даст ба гиребон мешаванд. вай мехост дар ин ҳавлӣ барои оилаи худаш бинои алоҳида созад, вале солҳост ки наметавонад. 2016 даям ман зиндагонӣ мекардам. омада боли хонаи парчамашон зада истода инҷа замини қирғиз ҳаққотон нест гуфта аз хона берун баровардан. вале ҳамунҷа мақомото омаданд дастгирӣ карданд парчамаша гиронданд аз ҳисоби ҳамин ҷанҷолу ғалаба ҳамсаро парохта бурафтанд. дута духтари ноболиқи ҳамҷа зиндагонӣ мекунем. танҳо дар маҳаллаи Ҳалимбобо ҳудуди 300 оилаи тоҷик паҳлӯ ба паҳлӯ бо хонаводаҳои қирғизтаборон зиндагӣ мекунанд. аксари ин оилаҳо асосан аз солҳои 70-уми қарни гузашта дар ин ҷо муқимӣ шуданд. вале баҳсҳо бар сари замин баъди пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ рӯ задаанд ва ҳамакнун 30 сол боз наметавонанд ба мувофиқа бирасанд. пештар мо мегузаштем ва ҳо меомад ҳамин хел буд. ҳамин мобайни ҳозир як 2-3 сол боз ҳамин вай шудагӣ мобайни муҳове ҳамин хел талоштар шуд якун. танҳо дар 3 моҳи ахир чанде аз сокинони ҷамоати Овчиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 2 дафъа ба тариқи расонаҳо аз ҳузури низомиёни Қирғизистон дар атрофи хонаҳояшон ибрози нигаронӣ карданд. онҳо бо фиристодани аксу навор гуфта буданд ки борҳо бо таҳдиду фишор рӯбарӯ мешаванд, вале ҷон дар каф истодагарӣ мекунанд. сабабаш якумаш ҳамин ки ман ҳамин ҷо ба таваллуд шудам. чӣ хел акун сокинони дигар давлат омада ҳавли ман ба хоҷаин мешавад. моҳо ҷои бурафтанам надорем. аз 970 километр сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ниме аз он таъину нишонагузорӣ нашудааст ва номуайянӣ ҳар чанд вақт сабаби баҳсу муноқишаи мусаллаҳона байни ду ҳамсоя мешавад. дар охири моҳи январи имсол дар марзи миёни Исфараи Тоҷикистон ва Бодканди Қирғизистон даргирии хунин сар зад ва аз ду ҷониб даҳҳо нафар захмӣ ва аз тарафи Тоҷикистон 2 тан кушта шуданд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. ва ин буд нашри имрӯзаи барномаи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон аз Радиои Озодӣ. хабарҳои бештар аз инро дар сомонаи озодӣ.орг ва шабакаҳои иҷтимоии мо дар Facebook, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.